ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамаз сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамуда роӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай гурзавои Форланд, ҳастай ВАЗ 2110 бо нархҳои арзон, ҳастай Opel Astra F, дута Opel-ои хечубек, ҳастай Opel Zafira ВАЗ 21012 ҳастай дӯстони азиз, ВАЗ 21010 ва ВАЗ 21015 ҳастай бо нархи арзон ва Daewoo Nexi бо нархи арзон, Opel хечубек арзон, ҳастай Toyota Corolla бо нархи арзон дӯстони азиз ва Hyundai Starex бо нархи арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо конем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 132 сомонӣ. навор асар мекунем, барҳамат рафти то охираш тамошо конем. ин бачаҳо рафтем граница Шириалов гаштем омадем. ин бачаҳо нашоти раҳ ягон проблема нестай. 100% ягон момент мустақил намета. ин соҳи саломат рафтем омадем. ин бачаҳо ба 1000 бреби граница ягон проблема нестай дар граница. инам мошину акай бек заказ кунед без проблема мебарам ёрам. мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Як мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки срочнаи гурзавои Форланд. соли 2006-2012 сол ҳастае ки сайсиянаш мега беҳтарин. дӯстони азиз, мошин мега ҳолати беҳтарин дай. хоб мега дуруни мошин тоза, кузов тоза мега, задни мост ҳамаш мега 100% кор мекунад. хоб беҳтарин ҳолат да мега, дута аккумулятор дора мега, аккумулятори пачка, ҳуҷҷатош 1 сол ҳастае. мошин тавёра фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. нархи мошина мега 65000 сомон мегем, бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод ёки алиш мекунем мега ба ягон мошини сечка кат, яъне ки ба Мерседес сечка алиш мешавад. сумкати нархаш 65 та бо муомила дорад. 2012 сол Форланди беҳтарин ҳолат, аккумулятор пачка 1 сола ҳуҷҷат, балоншам нав астае. опшин кузови тоза мега, расход намекунӣ, фақат мегирӣ, кора пеш мебарӣ. якумаш рақамҳои TCL дасти, дуюмаш рақамҳои инашам TCL бошад, намедонам ам хелай ахираш 40 WhatsApp дорад. метавонӣ аз ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гирем. мошин бадрон дар шаҳри Бохта, яъне ки ноҳияи Калхозобода қарор дорад. алиш ба сечка катӣ. марамаз шахсоне ки мехаридон ки алиш мекунад, дигар маълумотои пурра ва аниша аз худашон гирен. агар шумо дар хали мошинои фурӯшӣ, мошинои майда чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонен сурат маълумотша дар мо рӯй кунем, мо рекламада фурӯшда мегузорем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае баъдрон ки срочнаи ВАЗ 21012 мошинои советски молодёжни. соли 2006-2005 сол ҳастае ки суифуреш бензин, газ, объём моториш, як шаши карбюратора, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. балнош мега пачкай, аккумуляторш мега нав астае. хо фақат моторша як калсават мекунӣ мега, тамом дигар моторш мега 100% мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ. нархи мошин бадрон 8000 сомонӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ки тарафи ғарб. 8000 сомонӣ ба нархи арзон ва дута рақамҳои Тоҷикистон. якумаш Вавилон 91, дуюмаш рақамҳои TCL WhatsApp дорад. ҳуҷҷат балон, аккумулятори пачка, фақат як калсават мекунӣ, тамом мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. 2005 сол мошини молодёж, нархи бениҳоят арзон. метавонед занг зада срочна мошина харидорӣ кунед. рақамҳошон ҳар душт кор мекунанд. фаромӯш накунед ки лайк казанед ва дӯстон кадометон ки харидори аниқ бошед, фақат харидоро метавонед худи занг занед, соҳиби мошинда срочна пул дар кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае баъдрон ки срочнаи соли 2006-2004 сол ҳастае ки суифуреш газ, бензин, объём мотори 8 литр, коробка механика. сайстани мошин мега нахадувай. мошин мега 4 та балон мега нав астае. мошинча мега чотка мега, омода бинед, срочна пул дар кура мега мефурӯшем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, дӯстон, яъне ки тарафи Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи ва фурӯхта мешавад бо нархи 70000 сомонӣ ки бо муомила дорад. мошин хелае ки дасти як одамда гаштаста, 4 та дисковои радной, свети радной, балон нав, салон тозак, опшин мошин мега созае.
нархаш мега 70000 сомонӣ аст бо муомилаи хуб дорад. 2004 сол дӯстон азиз. хоб рақамошон аст TCL кор мекунад ва дар рақамошон ҳам имо ҳам WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем маърумат шудад мошин дар хона шуда рафта мошина аз пеш бинем ва хачон савдо кунем. ва фаромӯш накунед ки шумо дам агар амхали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон компания чи маҳсулоте ки чизе ки барои реклама кардан боша метавонед сурат маълумотро дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. худди ҳозир як лайк казанем фаромӯш накунед дӯстон азиз ва навори моро то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз ба диққати шумо мерасонем ки шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд як компания гурзаперовски хуберо ба шумо тавсия метавонем ки компания ака Ёқуб и ака таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, МКАД, метро аз ки ҷое ки набошад борои шуморо қабул мекунанд ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. инчунин ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кӯлоб, Восей, Фархор, обшим Калхозобод, Уяли, Ғозималик, обшим 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанберо ҳамаи ноҳияҳош, ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи килош ҳисоб карда, скидка карда, яъне қабул мекунанд. инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кати аз ҳамун ҷои хоби шумо, яъне мошини майда кати рафта худашон аз ҳамонҷо бор оварда ба контейнер мерасонанд ва бори шуморо ба рӯзҳои наздик бурда мерасонанд. компанияи боварӣ аз номи кале мо гап занем ба шумо скидка арзон мекунанд. гурузаперовски ака Ёқуб ба шумо тавсия метавонем. метавонем ботона бо дили пур 100% роҳӣ кунед. марама мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F8 ки дар кузови хетчбек сайзтарини беҳтарин соли барои 1997 сол аст ки сӯишфуриш бензини холияи мошин умуман газайдагӣ нестае. объем мотори 1.6 простой берасход коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин тонировка дорад, чашмкош варид надорад, 4 та балон 90%, 4 дисковый престиж, мошин такси гаштаги мошин тозак мегири фақат ҳай мекунем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар ва срочно фурӯхта мешавад бо нархи 42000 сомонӣ ки боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои билайни соҳибшона 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. мошинчара биё мега аз пеш бин бо мекунем савдо мега соҳибаш срочна бензини холӣ газадагӣ нестае. марҳамат дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда дӯстон азиз. ва чӣ хеле гуфтам чӣ мошине ки боша барои реклама кардан метавонед сурат маълумотро роҳӣ кунед, мо рекламаш мекунем. лайка худи ҳозир занед фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочнаи ВАЗ 2110 мошинои советски молодёжни соли барои 2007 сол ҳастае ки сӯишфуриш бензини холӣ, объем мотори 1.5 литри простой, коробка механика, сайзтари мошини бадрон чотка беҳтарин ҳолат дар мошин, салон тоза ка чихел дизайн дар навор мошин дар дуруни шаҳр гаштагиай. 2007 сол бензини холӣ 1.5 простой, ВАЗ 2110 ҳаста бадро ки срочнае. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мотор мега простой экономияи ходовой кадаги аст, аккумулятори пачка дорад. хоб балонш ҳам наваста мошин мега ҳамаҷош мега 100% омада бинед. нархи мошин мега 15000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. рақамҳои мегафони TCL шона тонед, яки рақамҳои мегафон шона ва WhatsApp ҳам дорад. метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гиред. мошинча чотка бе ягон камбудӣ, бе ягон расход. марҳамат ки харидори аниқ боша метавонед занг занед маълумотша аз худашон гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки Hyundai Starex ҳастае ки мошинаи мусофиркаш соли барои 2000 сол ҳастае ки сӯишфуриш дизела объем мотори 1.7 литра мега соҳибаш, коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон камбудӣ надорад. хай бо тариқи телефон чӣ саволе ки дорем бо метавонед шава. нархи мошин мега 21000 аст бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар Носири Хисрав, яъне ки тарафи шаҳри Туз мешавад, ноҳияи Носири Хисрав. нархш 21000 сомон аст бо мега арзон мекунем ва алиш ҳам мешавад. ягон мошини майда боша мега ва мошини майда алиш мешавад. бо хай варианти худтона пешниҳод кунем. рақамҳошон TCL астай. мақсад ки ҳам мехарем, мақсад арзон мешавад, ҳам алиш ва мошини майда кати. обшим дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда марама. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае ки срочнаи соли барои 2010 сол сӯишфуриш бензини холӣ, объем мотори 1.8 литра, коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин кондитсионер, электропакет, салон тоза, мошин ҳолати беҳтарин дай. хоб агар харидори аниқ бошем бо маълумотша худтон мегиред. нархи мошин бадрон
5000 сомонӣ ки нашуд арзон кардан ягон чӣ нагуфтиям. ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. Рақамҳошон дар поини видео ҳастанд. Шахсони харидори аниқ боша метавонед занг занед ва маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. 75000 сомонӣ нашуд арзон карданаш ягон чӣ гуфтагӣ нест, срочное. Марамад дигар маълумот аз худашон. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Срочна мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 2105 дӯстони азиз, соли барои 2004 сол, суишфуриш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ, фақат расход краска, яъне ки нарӯшка кор дорад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд нахадва ҳастае, мотор инжектора. нархи мошини ба дорад 7500 сомонӣ, нархи ахиршай. нарӯшка кор дорад, яъне ки нарӯшка расход дорад. Обшим як исусу мақсад химчистка ва нарӯшка камтар косметический кор дорад. 7500 сомон мошин дар Душанбе, номерош транзит, рақамошон мегафон ҳастае. одамоне ки намехаранд, арзон мекунанд, беҳуда мегӯяд, нороҳат накунанд. дӯстони азиз, нархи ахирша бу хай агар ки ай пеш рафте бинед, мумкин хай ягон сум арзон кунад. иша нагуфтиям. хоб дигар маълумотҳои пурраша хай бо худтон метавонед аз худашон гиред, фақат харидори аниқ метавонед занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае баъдрон ки нархи ахироншай срочна. Opel Hatchback. соли барои 1995 суишфуриш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд системаи музикаш мегӯяд зура, яъне ки музика чотка. хоб мошина мегӯяд ҳолаташ хуб аст, 4 диска, дӯстони азиз, 4 дискаи простой. хоб мошин мегӯяд кондитсионерам дорад, мегӯяд соҳибош хай бо худтон мебинед пеш. ва нархи мошин 18000 сомон аст, мегӯяд дигар арзон мешавад, нархи ахиршай. 18000 сомон дӯстони азиз, нархи ахиршай ва алиш намеша. то қад суми холӣ 18000 сомонӣ, 95 сол Opel Hatchback дар ноҳияи Фархурда. беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед, фақат суми наличи 18000 сомон мегӯяд, меои метӣ, мошина мегирӣ, мераӣ. хоб кадомтон агарам хали шарти ҳамин гуфтагӣ ҳамин одам розӣ ки бошад, рақамошон аст, метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен. ай суми гуфтагишон мегӯяд, ягон сомон арзон намекунед. марамад дигар маълумот аз худашон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexia ҳастае ки срочнай бо нархи арзон. соли барои 1996 суишфуриш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинам хеле светои олучагӣ, светои вишнови. 4 дискаи простой, 4 болонаи ҳолати корӣ, хайнам хеле свет аст дӯстони азиз. мошин хай намедонам ба фикрим камтар расход дорад, неки нагуфтам ки чӣ расход дорад. нархи мошин ҳамагӣ 7000 сомонӣ ҳастае ки бо чанд арзон мекардагиша нагуфтиям. ҳастае рақамошон мегафон ҳастае. кадоми дакам хали мошин ки лозим бошад срочна метавонед занг занед, дигар маълумотша гирен. мошина неки расходша нагуфтиям, неки дар ин нарх обязательно любой мошини нархи арзон расход дорад. дӯстони азиз, мошин дар ноҳияи Фархор, рақамошон мегафон, агар успед кардед метавонед харидорӣ кунед. ва чӣ реклама дорем, марамад рекламатон рӯй кунем. мо мошинаи хона реклама да мегузарем. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунед ва ин буд навори имзои мо. то видеои оянда.